SolarCourse.com. ба қулаҳои баланд мебояд расидан оҳиста оҳиста. Ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи Зина ба Зина. Инак давоми барнома аст ва дар ин барнома гуфтем камакак дар бораи генетика, яъне илми генетика ва умуман дар бораи гузаштагиҳои мо ва ояндаи мо. Шумо медонедон ки имрӯз мо аз кадом қавм ҳастем, аз кадом миллат ҳастем ва дар хуни мо чӣ боигариҳо ҳаст. Масалан, агар ҳар яктаи шумо да savol биёяд ки аз рӯдакиву синову аз Абу Ҳанифаву аз Имоми Аъзаму аз дигар бузургои мо чӣ огоҳӣ дорен, шояд ки аксарияти шумо бидонен ки масалан дар дину дар дунё бисёр муваффақ будем. Ва бисёр savol мешавад ки ба чӣ хотир устод ки имрӯз мо надорем ин гуна муваффақият. Албатта ин savol ҳар як шахсият бояд ба худаш битӣ алалхусус ки барои чӣ масалан падарбузурги ма, бобои ма тавонист чунон комёбиёро ба даст орад дар замоне ки на технология буд, на инаш буд, на онаш буд, аммо ҳама ямира дошт. Масалан то баландтарин сураёро аллакай медонист. Чи агар аз Умари Хайём бигирем, чи аз Ар-Розӣ бигирем, ё чи аз Абу Али, аз Абу Абдуллои Рӯдакӣ бигирем, аз Носири Хисро бигирем, ҳамаи онҳо доштан ин дониша. Ва ба чӣ хотир имрӯз мо ки дар як замоне зиндагӣ мекунем ки тамоми шароит ҳаст. Агар рӯ биёрем ба илми замоновӣ, яъне илми технология, компютери, интернет, имрӯз агар дар даст дорем телефона, ҳамаро пахш кунем бибинем, яъне ки ҷустуҷӯ кунем бибинем, ҳама имро мо дар як муддат метавонем айход бикунем, дар як муддат. Фақат барои чӣ таваҷҷӯҳ ва як аҳамияти хоса дод. Ва ба ҳамин хотир онҳо ки таваҷҷӯҳ карданд, онҳо ки аҳамият доданд ва хостанд ки то моро бирасонанд, онҳо тавонистанд. Ва имрӯз мо ҳам метавонем, яъне имрӯз мо мутмаинан метавонем ки ҳам дунёи худмона равшану дурахшону арзанда кунем ва ҳам барои наслмон як чӣ бирасонем. Чун дар хуни мо, яъне хуни бахоте ки мо дорем имрӯз, ин ҳамо гувоҳӣ аз он аст ки имрӯз ҳама чӣ дастрас аст барои мо. Агар як илми оддиро бигирем, таҳқиқ кунем, яъне дар амал бибинем, барои мо дарав он дар вуҷуди мо, дар сатҳи мағзи мо дарав бедор мешавад, эҳё мегардад. Инам аз боис ҳамо аст ки гувоҳӣ аз он медиҳад ки яъне дар хуни мо ҳамаи ҳамеҳ вуҷуд доранд. Яъне 7-8 пушти гузаштаи модар ҳамеҳ буданд ва ҳамеҳ хун ба хун, насл ба насл омада ба мо расид. Ва имрӯз ба ҳамин хотир ман гуфтам барасонамтона ки бисёре имрӯз роҳ афтодагӣ мекунем ки устод ира ман намефаҳмам, ира ман намедонам, ин барои ман камтар мушкил аст, қин аст. На, дӯсти азиз, ягон чӣ барои одамизод, яъне ақли ма ё ки тафаккури ма, дониши ма аз шумо ягон фарқията надорад. Фақат ман чӣ, ман ҳамира кӯшиш кардам, саъй кардам, кӯшиш кардам ва пеш бурдам, ҳамира ба пешрафт шудам. Аммо та метавонӣ ки имрӯз бо ҳамин васила, ба ҳамин усул ба ҷое бирасӣ. Яъне барои чӣ гуфтам оддӣ, содда, оддӣ. Як ҷумла бигӣ имрӯз бихӯн. Як ҷумла бигӣ барои коркарди майнаи сарат, як ҷумларо бихӯн, як аҳамияташ бите, пасаш бигузор. Як масалан айму қонун қоидаҳои риёзӣ. Як амуро а ҷамъи б ба чӣ хотир а ҷамъи б баробари се мешавад. Ира як аҳамият бите, ира бигузор. Ҳамин гуна зина ба зина, оҳиста оҳиста та ба ҳадафи худот ҳатман мерасӣ. Барое ки имрӯз як замони шудагие ки беилм, бедониш ба ягон қуллаву зина расидан ғайри имкон аст. Ҳатман бояд ба тарзи бояду шояд ҳама ямира мо бидонем. Ва боз як нуқтаи муҳими дигар аст ки мо ҳамун насле ҳастем ки эҳё мекунем ҳамаи ҳамира бо назардошти ҳамаи ҳам имконияти замони муосир. Яъне замони муосири худ гувоҳи ҳамон аст ки бояд мо пешсафу донишманд бошем.
имрӯз бозам боиси қайд аст ки тамоми имконият дар зери дасти мо, дар рӯи дасти мо ҳаст ва инро мо бояд ба дурустӣ истифода барем. Истифода бурдани вақт, истифода бурдани имконияти замонавӣ моро метавонад ҳама гуна пешрафту ҳама гуна донишманд бигардонад. имрӯз бибинедон ки ҳатто як кӯдакаки хурдсоле ки бо ҳамаи технология бо таҷҳизоти замонавӣ сару кор мекунад, аллакай тафаккуру мафкураш пешрав аст. бале бисёриё гарчанде ки нодуруст истифода мекунанд, албатта иштибоҳ аст, аммо аз ин мегзаранд, паси сар мекунанд. аммо бояд ҳамира дуруст истифода кунӣ ки то ба як ҷои муайяне бирасӣ. хоб имрӯз ма дар поёни барнома хоҳам расон, аммо як чиҳои оддие ки шояд ки бисёри вақте ки таваҷҷӯҳ мекунед, аҳамият метиҳед, мегӯед барои мо нест. ин яке аз ҳамон сабабҳои роҳафтодагии мову шумо аст ки дар мактаб ба дурустӣ моро нафаҳмонда буданд ва вақте ки шумо мебинед ки ман ба забони адабии модарӣ суҳбат мекунам ва шумо барои ман бисёр намоистем ки мо ин забон, мо ин гуфтора, ин шояд ки лаҳҷа боша, ин истилоҳ боша, мо намефаҳмем, аммо барои ҳамаи ҳамеро ба худ ҷалб кардана гирифтан мо бояд аввал, яъне алалхусус бояд аз омӯхтани забон, чун бе забондонӣ мо ба ҷое намерасем. хоб ба ҳам хотир мо кӯшиш мекунем ки ҳадди ақал шумо аввал фаҳмидане ки дарки мафҳуми гуфтагиҳои моро бифаҳмед. ва барои ман дар мисол масъала як ба истилоҳ сода карда барои шумо мерасонам, мефаҳмонам ки шумо моро бифаҳмед, шумо ҳамуро оддӣ карда бифаҳмед, оддитарша бифаҳмед ва ба худ бигирен ва баъдан зина ба зина мо оҳиста оҳиста баъд ба зинаи дуюм ба дигар зинаҳои боло мерасем. ва ин мушкиле надорад. фақат имрӯз бояд як чиро мо рӯҳафтодагиро шумо бачаҳо, имрӯз ман медонам ки аксарияти мардум имрӯз рӯҳафтодааст ки масалан аз илм барои мо ҳеҷ фоидаи нест ё ки аз дониш. имрӯз ман бояд ба дурустӣ шуморо бифаҳмонам ки масалан ин иштибоҳ аст, иштибоҳи кул аст ва ӯ инсоне, он шахсе ки ҳатман толиби илм буд, донишманд, яъне ки донишҷӯ буд, ҳатман ба ҷое расид. ҳадди ақал, яъне аз ҳама поёнтараш ӯ метавонад ки вақте ки оила таъсис метиҳад, бо фарзанди худаш ба дурустӣ таълиму тарбия битиҳад. ба фарзанди худаш ки яке аз нуқтаҳои муҳими зиндагӣ аст. чуноне ҳадис омадагӣ аст ки муаллиморо дӯст бидоред. муаллиморо дӯст бидоред, ин ҳурмату иззатшон бикунед ва баъдан муаллимон ки набошанд қадри қиматшонро бидонед ва баъдан фарзандотонро барои то ин ки таълиму тарбия битиҳанд. яъне имрӯз ҳаст ку имкониятҳо, фарзандоро мебарем имрӯз дар назди муаллимо таълиму тарбия мегиранд ва ин боис мешавад ки як пешрафту, як ноил ба як зиндагии шоиста мерасем. ва ононе ки аҳамият наметиҳанд ба илму дониш, натиҷашон худаш аён аст. мегӯянд он чие ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. барои ин хотир дӯстои азиз, мо бояд алал хусус бидонем ки мо кӣ будем ва кӣ хоҳем гашт. имрӯз аллакай маълум шуд ки мо кӣ будем ва дар кадом самт мо қарор дорем ва ба кадом самт мо бояд равона бошем. яъне то ҳамон замоне ки ҳадафат номуайян аст, яъне надонӣ ки ба куҷо барасӣ, барои ту мушкилӣ эҷод мешавад. барое ки дар нимараҳ меравид, ҳамин роҳафтодагӣ худаш аллакай айбпо мезанад. вақте ки роҳафтода нестӣ, вақте ки дар байни раҳ меравӣ, ки медонӣ ки ҳадафи ту ҳолия масалан мондагӣ аст ва ту ба ҳамон меравӣ мерасӣ. гарчанде бо талаби илм аст, бо хуруҷ аст, бо саъй ё кӯшиш аст, бо ҳама тарафа ба ӯ рафта мерасӣ ҳатман. ба ҳамин хотир дӯстои азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, алал хусус қадр эҳтиром нисбат ба илму дониш. вақте ки илму дониша эҳтиром кардӣ, ба худут эҳтироми хос пайдо мекунӣ ва баъдан гуфтум ки зина ба зина ба ҷои муайян мерасӣ. албатта ин барномаҳои мо ҳоли ӯ барномаҳое несте ки барои шумо мо масалан аз илми илоҳиёт, коинот, аз илми нуҷум, аз илмҳои физикаву табиати бахоат ё ки аз формулаҳои не, оз як чиҳои оддиву сода мо барои шумо бирасонам. чун имрӯз ҳамин соҳа коставу хароб гардидагия ин пӯшида нест.
бояд ҳамин соҳаро мо ҷиддан бигирему ва амира бардорем, як рӯҳия бутем барои мардум ки мардум ҷавоно алалхусус як ҳамун соҳае аст ки ҳамаи мо шумо бо обрӯ бо иззат мегардонад. вақте бо обрӯ бо иззату бо иффат шудем, мо ҳатман ҷои худмона ва нуқтаи худмона, нуқтаи зиндагии худмона, ҷои худмона дар зиндагӣ ҳатман хоҳем ёфт. ва дар поён як формулаи оддӣ мемонам ки дар ин бояд шумо ба ҳайси мисол масалан дар формула дар саҳифа формула мемонам, яъне ки дар ҳамин сурат формулаи мо дар бораи дараҷаҳо гуфта гузашта будем, яъне ки дараҷаи мусби аст, манфӣ аст. мо имрӯз дар бораи дараҷаи миёна, яъне дараҷаи сифр, 0. дар бораи дараҷаи 0 гуфта мемонам ки дараҷаи 0 ба чӣ баробар мешавад ва дар албатта дараҷаи 0 дар тамоми соҳаи истифода мешавад, дар соҳаи тиб, дар соҳаи физика, дар соҳаи астрономия, дар соҳаи риёзиёт, дар соҳаи барномарезӣ, яъне дараҷаи сифр дар ҳама гуна. Шумо агар аҳамият дода бошед, дар боду ҳавосанҷак мегӯяд имрӯз ҳаво 750 дараҷа ё ки 75, масалан бо сонияу дигар шақати мебуранд, мега ки дар зери дараҷаи сифр. ҳамирам дараҷаи сифр мегӯянд. Яъне дараҷаи сифр ба чӣ баробар аст ва барои чӣ? хуб дӯстои азиз, ин буд як мухтасар мо дар бораи ҳам кӣ буданмон ва кӣ шиданмон гуфта гузаштем ва ҳамира биё ҳама каса дар зери комментарий ҳатман бинависен ва ӯ дӯстору ё рафиқоро ҳатман даъват кунед то дар саҳифаи илму дониш, дар саҳифаи зинабазина обуна шаванд ва чӣ фикру ақидае доранд, чӣ фикру назаре ягон ихтирокорие дошта бошанд, марҳамат имрӯз барои шумо арзонӣ аст. бидроен бинависен, мо ӯро дида буромада ҳатман қати шумо гуфтушунид мекунем ва шояд ки ягон пешниҳоди масалан ба ягон ҷоям расонидани ӯ эҳтимолияти зиёде дошта бошад. хуб дӯстои азиз, то барномаҳои оянда сеҳату саломату сарбаланд бошед. renderforce.com